Макай Сорбон авлава кай тамом мешавад? Дурӯғ нагӯ, билет ягон зарра арзон нашидай. 10, 12, 13 ҳазор сомония. Чӣ мардама фиреб мекунӣ? Шайтон чӣ зуруд омадай? Неми касе ҳастай ки дар любой видеои ма комментария мекуна, падма язнати мухиамаи видеои ма дар комментария мемонид. Россия барои кору фаъолият кардан мераванд. Ширкати дорувории Софсавдо бахшида ба моҳи шарифи Рамазон тахфифи худро эълон намуд. Оё мехоҳӣ риши худро зиёд намоӣ, ё мехоҳӣ мӯи сар аз рехтан монад, ё дар бадан доғҳои сафедорӣ мехоҳӣ нест шаванд ва ё мехоҳӣ худро хароб намоӣ, пас ба Софсавдо муроҷиат намо. Инчунин доруи алҳадая ва равғани сиёҳдона барои ҳамаи дардҳо. Ва ё касоне мехоҳанд ҳиҷома кунанд, пас ба рақамҳо занг зада маълумот гиред. Доставка ба ҳама шаҳрҳои Федератсияи Россия ва берун аз Россия карда мешавад. Дар ҳоле ки доруҳо фоидаи худро нарасонанд, пули шумо бозгардонида мешавад. Дар ҳолати тамос гирифтан ҳатман аз номи юристиҷей муроҷиат кунед. ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров. Мавзӯи имрӯзаи мо оиди шахсиятҳое ки ном ва фамилияи худшона иваз кардагиянд ва мехоҳанд ки вориди Федератсияи Россия бигарданд. Оё аз назари қонунгузорӣ и чӣ намуд ҷавобгарӣ дора ва боз шахсиятҳои саволҳо пешниҳод мекунанд ки агар ки Федератсияи Россия муҳоҷироро авф куна ва дар ин авфи муҳоҷиро дохил мешаванд шахсиятҳое ки ному фамилияшона иваз кардагиянд, яъне номҳои пештарашона запрет кардагиянд, ба ҳамун ному фамилияи пештарашон увора депортатсия кардагиянду савол пешниҳод мекунанд ки вақти авф шид, амнистия шид, запрети ҳаваё кушода мешава ё ин ки не. Айни ҳол мо камтар оиди ҳамин ба шумо мефаҳмонем. Бо диққат гӯш кунед. Дирӯз дар як ҷаласаи намояндагии дипломатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар Федератсияи Россия оиди ҳамин суханҳои гуфтагии мо суҳбат гузарониданд. намояндагии дипломатии Тоҷикистон дар Россия гуфтааст, авф барои ашхосе ки ному насабашонро иваз намуда вориди Россия шуданиянд дахл надоранд. Яъне ки шахсиятҳое ки ному насабшона иваз кардагӣ ҳастанд ва мехоҳанд ки дар ин авф боз аз сари нав ба Россия сафар кунанд, мутаассифона дар амнистия ном ва насаби ӯ шахсиятҳо ворид карда намешавад. Чунки ба хотири чӣ намешавад? Ба хотире ки дар ҳоле ки депортатсия мекунанд шаҳрвандои ҷумҳурии Тоҷикистона, бисёре аз нафарҳош ному фамилияшона иваз мекунанд ва боз вориди Федератсияи Россия мешаванд. Ба ҳамин хотир ному фамилияи пештарашон дар авф тоза намешавад ва агар дар ҳоле ки дастгиршон кунанд ҳамун шахсиятҳоро дар ҳудуди Россия баъди иваз кардани ному фамилияшон ба ҷавобгарии ҷиноятӣ мекашандшон, нисбати ӯ шахсиятҳо парвандаи ҷиноятӣ оғоз мекунанд. ва инчунин қайд карданд. Ҳамзамон сафорат гуфтааст ки тибқи арзу шикоятҳои шаҳрвандон ва маълумоти ба даст омада вақтҳои охир аз ҳолати ба амал омада, яъне авф гардидани ҳуқуқвайронкуниҳои маъмурии муҳоҷирони меҳнатӣ, шахсони манфиатдор, миёнаравҳо ва қалобон истифода намуда аз шаҳрвандон барои гӯё барқарор намудани корти муҳоҷиратӣ, яъне мигратсионная карта ва ба қайдгирӣ регистратсия маблағҳои зиёд талаб мекунанд ва дар ин робита аз шаҳрвандон қатъӣ талаб шудааст ки ба чунин афрод бовар накарда танҳо аз манбаъҳои расмӣ, яъне аз сафорати хадамоти консулии ҷумҳурии Тоҷикистон ва мақомоти дахлдори Русия маълумот гиранд ва мустақилона ба шуъбаҳои хадамотии федералии муҳоҷиратии Русия муроҷиат намоянд. Яъне шахсиятҳое ки ҳуқуқвайронкуниҳои хурди маъмурӣ мекунанду мехоҳанд ки ҷаримаҳошона биспоранд, боз мигратсионная карта бигиранд ё ки регистратсияҳошона аз сари нав ҳуҷҷатгузорӣ кунанд, сафорат таъкид кардагие ки ба воситаи миёнаравҳо ҳуҷҷатгузориҳои худтона тахт накунед, чунки якумш ки аз шумо суми калон талаб мекунанд ва дуюмш ки баъзе аз миёнаравҳо мумкин ки шуморо фиреб кунанд. Ба ҳамин хотир муроҷиат карда хотиррасон кардагиянд ки ҳар касе ба ин гуна кирдорҳо агар дучор шава, ба шуъбаҳои маҳаллии зисти худшон дар ҳамун Федератсияи Россия дар ҷои зисти худшон муроҷиат кунанд.
нафароне ки дар Федератсияи Россия шаҳри Москва қарор доранд ва агар аз дарди дандон азият мекашанд, пас ба рақамҳои рӯи экран муроҷиат намоед. Ба ҳама намуд дарди дандон муолиҷа месозанд. Аз номи юристиҷаи муроҷиат кунен, скидкатон мекунанд. Стоматологияи бародарони тоҷик дар шаҳри Москва. Ва инчунин гуфта мешавад, дар давоми ҷаласа қайд намуданд ба шаҳрвандоне ки нисбат ба онҳо қарор дар бораи манъи вуруд ба қаламрави Русия содир шудааст ва онҳо ному насаби худро иваз карда омаданиянд, чунин авф ба онҳо дахл надорад. ба чунин шаҳрвандон тавсия дода мешавад ки ба Тоҷикистон сафар намуда то ба охир расидани муҳлати қарор дар бораи манъи воридшавӣ ба Русия мунтазир бимонанд, афзуда Сафоратхонаи Ҷумҳурии Тоҷикистон дар Федератсияи Россия. ва инчунин қайд мекунем ки қаблан мақомоти Федератсияи Россия ба ҳамаи муҳоҷирон то санаи 15 июн муҳлат дода буд ки ҳузурашонро дар ин кишвар қонунӣ кунанд, вагарна ба рӯйхати ашхоси мамнӯъ вуруд барои солҳои тӯлонӣ шомил хоҳанд шуд. як бори дигар хотиррасон мекунем бародарои азиз ки ҳар шахсияте ки дар қаламрави Россия қарор дорад, вай бояд дар ин кишвар қонунӣ қарор дошта боша. агар ки ҳуҷҷатгузорӣ накунад қонунӣ қарор надошта боша, пас ба рӯйхати шахсҳое дохил мешавад ки аз Федератсияи Россия мумкин солҳои зиёд депортатсияш мекунанд. Тамошобинони азиз, акнун мегзарем ба қисми хондани комментарияҳо. гӯш кунен ва ба саволҳои худтон ҷавоб бигирен. боз прикол нависай: салом бародар, барои чӣ границаҳо кушодаву рейсҳои доимӣ кам, чартерни рейсҳо бисёр, илтимос Сорбон маълумот медодед. бародари азиз, дар бораи барқарор кардан, яъне зиёд гардонидани рейсҳои доимӣ, директори агентӣ ба шаҳрвандон гуфта буд ки оҳиста оҳиста дар ояндаҳои наздик зиёд карда мешаванд анами парвозҳои доимӣ. як каси дигар нависад: ассалому алайкум, акай Сорбон авлава кай тамом мешавад? ай аввал раҳмат. 27 майда аллакай даъват кардан ба хизмат ба анҷом мерасад. Абдулло Қодиров нависад: Сорбон, ту нархҳои билетҳоро аз Тоҷикистон ба Москав чанд пул аниқаша гуфта метавонӣ, ё ки рейсҳои чартерира Москав ба Тоҷикистон чанд пул? рейсҳои чартери аз Москва ба Ҷумҳурии Тоҷикистон, агар хато накунам, айни ҳол 23600 рубла дар бар мегирад аз Россия ба Тоҷикистон. ва аз Ҷумҳурии Тоҷикистон ба Россия чихеле ки мо дина дар навори худмон қайд кардем, то 8500 сомона нархи билет дар бар мегирад. Саид Назиров нависад: шуморо хизмат намебаранд ки ё нигодни? шигронаи худо бародар, нигодни нестам ва дорум ҳуҷҷате ки маро ба хизмати ҳарбӣ даъват намекунанд. аз ҳама ҷиҳат ҳамин чӣ ҳуҷҷати дар кораи ман ҳуҷҷатҳоро дорум, аллакай шигр ки ман нигодни нестам. Шералӣ нависад: салому алайкум акай Сорбон, ҳамин рейсҳое ки гуфтен, ҳамин рейсҳода бе аснавани брай мешавад? ҷавобша интизорем ака. бисёре аз ҳамаи шаҳрвандои Ҷумҳурии Тоҷикистон, 95% шам бигем, агар хато намекунем, Россия барои кору фаъолият кардан мераванд ва ба ҳамин рейсҳои чартерӣ Россия иҷозат додагӣ ҳастад ки агар ҳар касе ки аз корхонааш ба номаш даъватнома равон карда шавад, албатта ки иҷозаташ метиҳанд ва ихе бе ягон асосу бе ҳичи ранги рейсҳои доимӣ, агар ту бугӯи ман бирам билет бихараму парвоз кунам бирам, и хеле номумкин е бародари азиз, чунки ҳастанд баъзе нафарҳое ки бе основания вориди Россия мешаванд, мегзаранд, мераванд ва боз ҳастанд нафарҳое ки бе основания билет мехаранд ба рейсҳои чартерӣ, лекин аз аэропортҳои ҳамун Россия вора бармегардонанд ба Ҷумҳурии Тоҷикистон. ба ҳамин хотир хуб мешавад ки ба ҳамин рейсҳои доимӣ барқарор шудагӣ билет бигирен, бирен, хубтар. Ҳайдаров Ҳумайнӣ нависад: ҳамин ту гуфтагира ахбори озодӣ пешаи ту гуфта буд, бо пафтор мегӯй, ягон гапи дига наёфтӣ? бахшиш ака ки пафтор гуфтам, ягон гапи нав наёфтам, видео канал бахшиш. Муслим нависад: ассалому алайкум акай Сорбон, овозтон хаста нагардад, як-ду савол дорам. агар беморӣ яъне диск грижа бошад, метавонанд хизмат баранд? аз Москав ба Хуҷанд омадан мешавад? пешакӣ раҳмат. бародарои азиз, дар бораи ҳамин беморӣ барои хизмат този ма як чиза оддӣ карда мефаҳмонам. мисол мегирем, баъзан аз бемориҳое ҳастад ки тӯли якчанд муддат бояд табобат бигирад. мисол 3 моҳ ё 6 моҳ ё ки 1 сол таҳти назорати духтур бояд қарор дошта бошад
ва боз ҳастанд баъзе аз бемориҳое ки вай як умра мисол кори вазнин мумкинаш нестай нагрузка додан мумкин нестай ба аму организм бигем. ба ҳамин хотир агар шахсиятҳое ки беморӣ доранд ки ӯра табобат мекунанд соз мешаванд, ин шахсиятҳо дар айни ҳамун табобатгиришон аз даъват кардан ба хизмат озод ҳастанд. Мисол 3 моҳ табобат мекунанд ё 6 моҳ табобат мекунанд, то соз шиданашона бо тавассути ҳамун справкаи духтуршон, ҳуҷҷатҳои духтуршон вай озод ҳастай аз даъват кардан ба хизмати ҳарбӣ. ва агар шахсиятҳое ки мисол дардошон як умра бошаву як умр ғам бата ҳамун шахсията, ин шахсиятҳо як умра озод ҳастанд, метавонанд ки бираванд аму вайни билети нигодни торӣ кунанд. абдурасул нависай: ассалому алайкум сорбон бародар, дар бораи ҷудо шудани зану шавҳар ва барои замин ё маскун кардан як навор мекардӣ ва албатта бигӯ ки агар фарзанд дошта бошӣ, зан метавонад ки аз шавҳараш замини наздиҳавлигӣ талаб кунад ва қонун дар ин бора чӣ мегӯяд? Илтимос ҷавоб бигӯ, пешакӣ раҳмат ва бениҳоят интизори шумо ҳастам. Агар имконият бошад бо телефон қатъи суҳбат мекардам. Бародари азиз, дар бораи талаб кардани хона ё барои замини наздиҳавлигӣ баъд аз ҷудо шудан, мисол яке аз оилаҳо зиндагишон вайрон мешавад ва агар соҳиби фарзанд бошанд, пас аз ҷудо шудан анамун ҳамсараш метавонад ки ба хотири фарзандаш аз падараш мисол хона талаб кунад барои маскун кардан. боз иҷа ҳолатҳое ҳастае ки мисол падар на хона дораву на пул дора, на мол дора, ҳичи надора ва худаш квартирант мисол мегирем. дар ин ҳолат қонунгузорӣ чӣ дора ба назар мегирад ва зана маскун намекунанд. ё бо ҳастай ҳолате ки бисёре аз мову шумо ҳамин гуна зиндагӣ мекунем ки мисол дар хонаи падару модари худмон зиндагӣ мекунем бо ҳамроҳи оилаҳомон. ин ҳолата дар ҳолате ки шумо зан дорен дар хонаи падару модартон зиндагӣ мекунен ва баъдан яке шумо ҷудо мешавен. пас аз ҷудошавитон ҳамун хонае ки шумо зиндагӣ мекарден бо ҳамроҳи ҳамсартон чанд сол ё ки чанд моҳ зиндагӣ кардагӣ ҳастен, ана ҳамон хона ягон ҷои зиёдатие дошта бошад, дар ин ҳолат ҳам ҳақ ва ҳуқуқ дорад зан ки биёяд барои маскуният кардан даъво кунад, новобаста аз ӯе ки хона ба номи шумо нестай ё ки хона хонаи падари шумо ё аз модари шумо. шумо пас аз тӯй ҳамсартон ҳар куҷое ки мебарен, ана ҳамун ҷои зиндагӣ мекардатон баъд аз ҷудошавитон вай ҳақ ва ҳуқуқ дорад. бо мегем ки новобаста аз ӯе ки агар хонаи шумо набошад, хонаи падар ва модар боша, агар қонун ба назар мегирад ва барои маскун кардан ҳақ ва ҳуқуқи зана ҷудо мекунад. агар дар ҳоле ки шумо фарзанд надошта бошед, дар ин ҳолат ягон хел маскуният аз ҷониби қонун барои зан карда намешавад. баротов нависай: ассалому алайкум бародар Сорбон, маълумот дода будӣ ки ба давлати сеюм парвоз карда мешавад ба Русия, лекин гуфта истоданд ки фақат гражданинои Узбекистон омада метавонанд, гражданини Тоҷикистон наметавонанд. ҳамин гапҳо рост ё ки сафсатаи холӣ? пешакӣ раҳмат. бародари азиз, агар ба ин рӯзҳо ба гуфтаи мардуму ба меган гӯш карда бигардӣ, ба ин рӯзҳо одамо бисёр чизора мегӯянд. ҳар чизеро ки иҷозат додан мо ба шумо пешниҳод кардем, яъне ки иҷозат ҳаст ба воситаи давлати сеюм ба дохили Россия сафар кардан. дар ҳоле мумкин аст ки парвозҳои ҳамун давлате ки шумо қарор доред кушодагӣ бошад. мисол Узбекистон, Қирғизистон, Қазоқистон, аз ина ҳамин давлатҳо мешавад вориди Федератсияи Россия гаштанд. рустам давлатов нависад: дурӯғ нагӯ, билет ягон зара арзон нашидай, 10, 12, 13 ҳазор сомония. чӣ мардума фиреб мекунӣ? шайтон чӣ зуруд омадай? неми касе ҳастай ки дар любой видеои ма комментария мекунад, падма язнатмохи ҳамаи видеои ма дар комментария мемонад. умарова нависад: салом, илоҳо садсола шавед, ман толка шумова бовар мекунам. як савол бисёрам самара раван писарчаш 4 сола барои писараш билет харидан дар кор ё ки неми самара чанд сум билеташ зарани раҳмат. барои кӯдаки хурдсол билет харидан албатта ки шумо 50% сумша пардохт мекунед ва ба Самара сафар кардан. мо дирӯз гуфтем ки аз Тоҷикистон ба Россия билет харидорӣ кардан бо тариқи рейсҳои чартерӣ аз ҳама қиматаш 8500 сомон мебошад ва рейсҳои доимира ҳоло мо дар бораш суҳбат кардагӣ нестем, гуфтагӣ нестем ки нархи билетиш арзон шуда ё ки қимат
чунки дар комментарияҳо бисёри нафарҳо гӯш намекунанд хушрӯ ва баъд фикри ақидашона баён мекунанд ки ина раисҳои Сомонер 10,000 ё ки раисҳои Сомонер 15,000. ҳолон ки мо дирӯз дар бораи Сомонер ё дар бораи раисҳои доимӣ умуман гап задагӣ набудем. бародарони азиз, видеоро ҷамъбаст мекунем. Агар ягон саволи дига дошта бошед, дар комментария саволтонро пешниҳод кунед ва дар канали Юристи Ҷай обуна шидана фаромӯш намекунем. худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад. То барномаҳои дигар.